26 феврали соли ҷорӣ як рӯйдоди хотирмон ва пур аз эҳсосот дар доираи иқдоми корвонидидор баргузор гардид. 50 модар ки фарзандонашон дар қисмҳои низомии шаҳри Турсунзода адои хизмат мекунанд, ба дидорбинии онҳо сафар карданд. корвонидидор ба шаҳри Турсунзода расид ва инак ба қисми ҳарбӣ омадем ва модарон аз шарту шароити сарбозон дар ин қисми ҳарбӣ дидан мекунанд ва мо ба шумо иттилоъ медиҳем. ин иқдом бо ташаббус ва дастгирии раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид аз ҷониби раёсати корбоҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон амалӣ шуда, ҳадафи он таҳкими робитаи ҷомеа бо артиши миллӣ ва баланд бардоштани рӯҳияи ватанпарастии ҷавонон мебошад. модарон ки бо дилҳои лабрез аз шодию ифтихор ба қисмҳои низомӣ омаданд, фарзандонашонро бо чашмони худ диданд ва бо онҳо лаҳзаҳои гарму самимӣ гузарониданд. шароити хуби адои хизмат, интизоми баланд ва рӯҳияи қавии сарбозон боис гардид ки модарон бо дили пур аз эътимод ва фахр ба хона баргарданд. Зеваршоҳ Абдуназарзода ки дар қисми низомӣ 051-059 гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хидмат мекунад, бо ифтихор иброз дошт. шароит хӯрока, либос хеле хуб мебошад. Ман дар ин хизмат бародар пайдо кардам аз вилояти Суғд, аз вилояти Бадахшон, Хатлон. Ман ба ҳар куҷои Тоҷикистон сафар кунам, медонам ки бародарони ман дар ҳар куҷои Тоҷикистон ҳастанд ва ман зиқ намешавам. сарбозони дигар низ бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва садоқати беандоза нисбат ба ватан изҳори назар карданд. шарту шароит дар ин қисми ҳарбии гвардияи миллӣ бениҳоят хуб аст. командирон ва афсарон нисбат ба сарбозони ин қисми ҳарбӣ ғамхорӣ бениҳоят беандоза зоҳир намуданд. мо сарбозон дар ин гуна шароит ба халқу ватан содиқона хизмат мекунем. тӯли 10 моҳ мешавад дар қисми ҳарбии 051-059 хизмат карда истодам. аз ҷониби иқдом гирифтам ки аз вилояти Хатлон падару модаронро фиристанд барои дидорбинии фарзандонашон. аз ҷумла модари ман ба ин қисми ҳарбӣ ташриф овардааст. мо хеле миннатдорем. барои модарон ин дидорбинии кӯтоҳ вале пур аз меҳру муҳаббат як рӯйдоди фаромӯшнашаванда буд. онҳо бо ашки шодӣ фарзандони худро ба оғӯш гирифта, бо эҳсоси ифтихор ва боварӣ ба ояндаи онҳо ба хона баргаштанд. Идимом Маликова, модари як аз сарбозон, гуфт: ман модари як солдат ноҳияи 5 ҳастам. инҷо ба назди фарзандам омадам ба дидорбинӣ. сипосгузорам аз ҷаноб ки моро хеле дастгирӣ карда. ҳазор раҳмат сипосгузорам. худованди ҷумла ҳамаи солдатакҳои дар ҷӣ ҳастанд. аллоҳи меҳрубон нигаҳбоншон бошад. ҳақ шуду огӯем мо модаро. парвардигор соҳу саломат бар бигардам бо ба назди модарошон. бачама дидим ҳами хирсанд дошидим ки чанд қай буги ай дунё то чира осмона аз замин то осмона миннатдор хирсандам ки фарзанда дидма ки рӯз хайр ҳами чанд қай буги хирсандем. ин сафар на танҳо барои модарон, балки барои сарбозон низ рӯҳбаландкунанда буд. дидори онҳо бо оила ва самимияти модарона барояшон нерӯ ва илҳоми бештар бахшид. Тоҷиддин Қурбонзода, намояндаи раёсати корбоҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон, зикр кард ки чунин иқдомҳо минбаъд низ идома хоҳанд ёфт то ҷомеа беш аз пеш бо қувваҳои мусаллаҳ ҳамкорӣ ва эътимоди мутақобил дошта бошад. имрӯз артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарбозони ватандӯсту далери худ қавӣ ва устувор аст. ҳар ҷавони тоҷик ки ба ин саф мепайвандад, на танҳо адои хизмат мекунад, балки рисолати бузурги муҳофизати ватанро ба дӯш мегирад. Набиҷони Саидаброр, шаҳри Турсунзода, рӯзномаи Хатлон.